Салом, дӯстони азиз, ман ҳастам доктор Берун. Дай тебе Ҳамеша дам. тансиҳату Капли. хонобод бошед. Давай Дар капну. куҷое ки бошед, ҳамаош Дай я капну. Як бор ба Рамазон табрик мекунам, бародарони азиз. Ну тогда что ноешь, что Ҳозир у тебя омадем, болит? додара дасти ҳалол кардем, хатнасур кардем. Ман чӣ гуфтани ҳастам, бародарон? Бисёр корҳое мекунем, корҳои хайр мекунем, Давай, давай. бародаро дастгирӣ мекунем. Инам хуб аст, мақсад дар дастгирӣ кардан. Сейчас пройдет. Пройдет. Ва гуфтани ҳастам, ки бародаро, касоне ки мақсад дар шаҳри Москва ҳастанд, Давай покапаем. Давай. мо уже аллакай маҷлисак шудагим, метавонем ки марамат биёем. Хизматрасониро уже аллакай сар кардагем, хизмат расондасем бачаҳоро. Мақсад, билет уже фурӯхтасем, билет 2000. Вақте билет мегирем, меояд дар ҷои мо, табобатот бепул мешавад ва қабули духтур бепуле. Билетҳо уже аллакай рафта истанд, карта мебурад амҷа, карта бо номи Берӯз Маҳмадҷон мебурад, 915 398 32 68. Вақте шумо харидорӣ мекунед, дар чек дар Ватсап ҳам ҳаст, дар Ватсап мепартоем. Аллакай вақте ки омадем, дастгиритон мекунем. Дар баробаре ки конкурсҳо мекунем, мақсад 2000 ёрдам кунем, бо хубтар мешавад. Ва мо уже аллакай аренда гирифтагем, мо ҷои худмона уже строительство сар шуда ки рафта иста. Подписаться кунед, дастгирӣ кунед. Рӯзҳои наздик видеои шогирд мебурад оиди бемориҳо. Уже аллакай касоне ки беморӣ доранд, мақсад, медонанд аломатҳошо, ташхиси, дигар чизҳошо, мақсад, медонанд ки чӣ кор кардан даркор. Уже аллакай ба мо муроҷиат мекунанд. Оянда кӯшиш мекунем, дастгир мекунем бачаи муҳоҷири тоҷика. Умуман, кадоме бошад, ҳамеша муроҷиат кунем, мисол, дастгиришо мекунем. Вале касоне ки, мақсад, билет мехаранд, табобатош дар он бепул мешавад. Билет, количество билетҳо уже кам мондаги. Ин билет мондаги ба кадом хотир? Ба как страховка да, мақсад, не ки ай страховка бо осонтаре, мақсад, ки мисол мо дастгирӣ мекунем, хизматрасонӣ, мақсад, бепул мешавад, консултатсия, дигар чизо пул намедиҳем. Барои бародаро, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Додарак хатнасур кардагим, дар бармона иҷозат надодам, ки видеош накунем. Қарам, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад, тансиҳату хонобод бошед, саломат бошед. Агар камака чӣ бошад, нишон кунед. Не-не-не, интернете не надо показывать лицо, просто чуть-чуть там. Да. Ну, пауза бьет. Не болит? Рома, не болит? Немножко, да? Немножко, да? Сейчас. Давай, немножко спи. Немножко. Немножко нам надо отдохнуть. Все. Тебе массируют? Массаж? Нет. Ладно, все, подожди. Не надо. Не надо. Накрыть? Ладно. Ҳамарӯза кори мо ҳамине, бародаро. Мақсад, гоҳ оператсия, гоҳ чӯлбирие, хатнасо мееб. Занг бизанем, хизмат мерасонем. Алло нигаҳбон бошад.